салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтаро. Духтарако леонои аҷоибот фасон дар паплин омадаги духтаро. Нархушон 350 сомон, металликдор, дизайни нав духтаро диден. Боз ма дигар расветгоҳошам нишон метиҳам. И аҷоибот хушрай. Нархи дона 350 сомон. Каси опто мегире я чӣ арзон мекунем. Металлик материал духтаро леонай бо. Ина духтарако расветгоҳи ҳамин кабути гразанрози дорад, хеле кабут дорад. Кабути осмонӣ дорад. Сиёҳ дорад духтарако, нигоҳ кунед. Аҷоибот хушру. Нишам аҷоибака диде. Ҳамаш светоч хушрӯе. Арусако да духтарако бо бисёртар хушрӯе. Духтарако шолкои дубайски омадаги нархушон 550 сомон. Иран бори навай нигоҳ кунед духтаро. Ҳамаи галошда санг дорад. Боз ма расветгоҳи нишон медиҳам. Иам ҳамун чиз бошам на? Чанд амуд қолаб дорад. Ина духтарако ранги нами чиз. Ина шолки дубайски. Ина бо рангаш, ина рангаш. Ини расветгоҳи ҳамия. Ба чанд гал дорад ма галошам нишон медиҳам. Ин галошам ҳамия.